салом дӯстони гиромӣ, барномаи чилсавол қисми панҷум аст. Ҳамаи шуморо ба ин барнома хушомадед ва хайрамақдам мегӯем. хоб чӣ гунае ки дар барномаҳои гузашта гуфта будем, хоб Дунё Ворлд омадан. Салом якум лайк ва алайкум салом. Хушомадед бародари азиз Дунё Ворлд. Муслима теҷи ассалому алайкум устод ва алайкум салом. Хушомадед. Ташаккур барои омадантон. Навасай ҷун ассалом алайкум салом. Фирдавс Муминов салом устод ва алайкум салом. Хушомадед бародар Фирдавс ҷон. Хоб эфир чӣ хел? Ва алайкум салом. Хушомадед бародар Фирдавс ҷон. Хоб эфир чӣ хел аст? Овоз гуфти ҳамон бародарои афғоно ки овоз ҷур аст. Овоз ҷур аст. хоб Фирдавс Муминов соза, Муслима теҷи овоз садаи устод. Очаи Сумайяхон омадан. Салом ҳама каса нағзен созен. Ва алайкум салом. Шукри худо хубем тенҷем. Шумо нағзен хубен? Меҳри модар ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Хушомадед меҳри модар. Муслима теҷи Сумайяҷон созен. Буриев Усмонали омадан. Салому алайкум. Ва алайкум салом. Хушомадед. Сафия мусулманка салом устод. Салом ва алайкум салом. Хушомадед апай Сафия. хоб дастархони зебо ҳаминҷа бошанд. Агар як дастгирӣ мекардан, сообщества мегузоштанд ва ягон бародаро ё хоҳарои дигар бошанд, агар ки имкони сообщества гузоштан дошта бошанд, лутфан хоҳиш мекунем як сообщества монанд, то ки як 3-4 кас бияд, баъдан барномаи чилсавол қисми панҷумро оғоз кунем. Муслима теҷаи Муҳаммад куҷо шид? Муҳаммад Дунё Ворлда мегӯянд як омадами шояд машғул бошанд, барое ки онҳо фикр мекунанд дар ин вақт корда ҳастанд. Сафия Муслимака устод барори кор. Ташаккури зиёд. 4 лайк. Саломат бошен. Очаи Сумайяхон дастархони зебо сообщества кардан. Сообщества кардан? Ман рости надидам. хоб ташаккури зиёд дастархони зебо. ҳаминҷа бошин агар наомада ин ҳозир омад сообществаш. Муслима теҷи овоз нест шояд. Овоз нестай? агар овоз набоша, ҳаминҷа бошин агар овоз набоша, агар як хабар мекунед. Ман инҷа санҷидестам аз дигар каналам, яъне овоз ҳаст дар инҷа. хоб агар дар касе овоз набоша, асар бидороям, бо хуб мешавад иншоалло. Земфира Дибирова 5 лайк. Салому алайкум. Ва алайкум салом. Ташаккур барои лайктон. Очаи Сумайяхон Муслима соз нағз шумо чӣ хеле нағзе созед? Дилшодҷон ассалому алайкум. 6 лайк. Ва алайкум салом. Хушомадед бародар Дилшодҷон. Фарҳод кани Фарҳод. хоб дастархон зебо намеарзад. Фарҳод омадан. Фарҳод Ҳусейнов салом ака 7 лайк. Ва алайкум салом. Ташаккури зиёд барои лайк. Хушомадед. Очаи Сумайяхон ҳаст овоз. хоб беҳтарин. Дунё Ворлд Момаҷон бахшиш ҳамиҷаюм клиента ҷавоб додам. Фаҳмо дастархон зебо ҳаст. Исмоилҷон теҷи салому алайкум. ака чил савол метиҳен донем баъд 500 рубл. Бародар Исмоилҷон, шарти бозӣ хеле ки касе аз 10 савол зиёд ҷавоб дод, ғолиб дониста мешавад. Аз 10 савол зиёд. Инҷа ғолибони барномаҳои гузашта, масалан дар 40 савол якум бор шурӯъ кардем, ягон қоида ва қонун нагузошта будем. Бародар Фарохшо ба 8 савол ҷавоб доданд.
дар барномаи 40 савол Дилшод ҷавоб дод. Дилшодҷон 12 ба 12 савол ҷавоб дод. Дар барномаи 40 савол 3 Улуғбек ба 10 савол ҷавоб дод. Дар барномаи 40 савол 4 Фарҳодҷон ба 11 савол ҷавоб доданд. Яъне шарти бозӣ ҳамин аст ки аз 10 савол зиёд касе ҷавоб диҳад, ҳамон ғолиби барнома дониста мешавад. Аммо агар 9 шуд, ғолиб дониста намешавад. дар ин ҷа яъне се шарт аст, бояд аз 10 савол зиёд ҷавоб дода шавад. Шарти дуюм, ҷавоб дар муддати 1 дақиқа қабул аст. Ва сеюм, яъне мукофот барои блогерон тамошои плейлистон ва барои ғайри блогерон 40 сомон. Яъне ин 40 сомон мо худ аз пеши худ гузоштагӣ ҳастем. Аммо як бародар хоҳиш карданд ки ду барномаро мо дастгирӣ мекунем, яъне барномаи гузашта ва ин барномаро касе боз имрӯз ғолиб биёяд, 500 рубл ҳамон бародар дар карташ ё телефонаш мегузаронад. Ва аз ҳафтаи дига боз ҳамин 40 сомонӣ давом медиҳем. Аммо ин рӯз 500 рубли русӣ аст. Хуб бародарҷон, дар куҷо расида будем? Фарҳод Ҳусейнов: салом апай муслима. хуб, иҷа ман комментҳое ки ба ман дахл доранд ҳамонро бихонам, тезтарак вақти шуморо нагирем. Самира Сумаятеҷе: хунасухто созен. Hello. Салом устоди азиз. Ва алайкум салом. Хуш омадед Самира Сумаятеҷе. ҳама каса созен дӯстони азиз. Шукри худо хубем. хоб, Рустами Бакриддин омадан. салому дуруд ба админ бародари азиз. Ва алайкум салом. хуш омадед бародар акай Рустамҷон. саломат бошед. ташаккури зиёд барои омадантон, дастгирӣ кардантон. очаи Сумаяхон, хуш омадед ҳама каса. хоб, Фарҳод Ҳусейнов, чӣ ҳол доред ака? Шукри худо хубем тенҷем. шумо нағзен созен? ҳоҷи Мирзо Official 9 лайк. салому алайкум. Ва алайкум салом. хуш омадед бародари азиз. овоз нест. Муслима теҷа гуфтасон овоз нест. апай муслимаю хоҳари азиз, як бор бароен, бо аз ҳаракат дароен. апай муслимаю хоҳари азиз, як бор дидестем, бо аз ҳаракат дароен. аз дигар канал санҷидестам, овоз ҳаст. апай муслимаю хоҳари азиз, як бор дидестем, бо аз ҳаракат дароен. аз дигар канал санҷидестам, овоз ҳаст. хоб, апай муслима як бор бароен, аз сар дароен. агар нашуд хабар мекунем, эфира қатъ мекунем, аз сар гирон мекунем эфира. разна национални рецепти. салом ба ҳама. бо даъвати дастархони зебо омадам. ташаккури зиёд дастархони зебо ва ташаккур ба шумо разна национални рецепти. Караганда овоз нест. Караганда ман нав санҷидам, овоз ҳаст. як бор аз сар дароен. агар бароен, боз аз сар дароен. Муслима теҷа дар манам нест. як бор бароен, аз сар дароен. ҳоҷи Мирзо Official, овоз ҳаст. Муслима теҷа устод, эфир нест чи? Не, эфир ҳаст. эфир рафтестай, яъне аз дигар канал ман санҷидестам, рафтестай. апай Шаҳло омадан. 9 лайк. ассалом, нав дидам. Ва алайкум салом. хуш омадед апай Шаҳло. ташаккури зиёд барои омадантон. ман сообщество мекунам. бале, нав сообществотон ина омад. нав ҳозир дидам дар телефон омад. як ҷаноб ташаккур апай Шаҳло. хеле бениҳоят дастгириҳои хуб карден ва кардестен. хеле миннатдор ҳастем апай Шаҳло. мода овоз ҳаст. Аҳмад Ёсин, ҳаст овоз. Муслима теҷа, ман ин эфира сахт интизор будам. чӣ хел шуд Муслима теҷа? Аҳмад Ёсин, салому алайкум. Караганда чӣ ба дамо овоз нест? хоб, Караганда як бор бароен, аз сар дароен. Шаҳлои наҷмиддин сообщество кардам. апай Шаҳло, ташаккури зиёд. бале, дидам омад сообществотон. хеле миннатдор ҳастем барои дастгириётон. якҷон ташаккур. Муслим теҷа, салом, сар кун. Ва алайкум салом. ина сар мекунем. Комментария тамом шавад, сар мекунем барои
аз баъзеҳоро намехонем, хафа мешаванд. Комментариҳое ки марбут ба мо ҳастанд, мо дахл доранд ба админ, мехонем, чун дигаша намехонем. Лайкагир, хоб, ташаккури зиёд. Дар ман эфир часпидагие. ин овози дидест, ин аз канали Дунёи Забонон нест, ай дига каналай рафтест овози эфир. ин аз канали Дунёи Забонон нест, ай дига каналай рафтест овози эфир. Агар эфир бичаспад, дар ин экранам нишон медиҳад ки часпидагие, барои ки ин дига канал аст. Хоб апай Шавло майлаш барори эҷодӣ. Саломат бошен. Ташаккур апай Шавлоҷон. Очаи Сумайхон муслима айна дар. Бале аз нав дар он муслима теҷе. Овоз садай эфир садай. Ғариб духтар салом алейкум. Ва алейкум салом. Пайдо шид. Караганда овоз ҳаст? Хоб бошад овоз. Дӯстон овоз да ҳама бошад. Ягон нуқтаи ҳай нависен, савола сар мекунем. Ҳамада овоз ҳаст? Хоб. Дар ман ҳолиам нест овоз. Ҳаст. Овоз ҳаст муаллим. Беҳтарин ҳаст. Хоб, аз ин фаҳмида мешавад ки дар бисёриҳо ҳаст, дар касе нест. Дӯстони гиромӣ, бародар Дилшодҷон ё Фарҳодҷон ҳамҷа нависен ки дар касе овоз нест, як бор бароянд, баъд дароянд, ба хотире ки ман бигӯм ҳам бефоида аст. Яъне фаёл намешнаванд. Дар касе овоз нест. Ҳаминҷа шумо як бинависен ки касе ки овоз нестай, бароя аз сар бидороянд. Бале, салом алейкум. Ҳай овоз ҳаст. Бале. Бале. Хоб, беҳтарин. Ягон кас агар вақт дошта боша, бинависанд ки касе ки дар касе овоз нест, аз сар дароянд, хуб мешавад. Хоб. Лола Малину Закат, салом ба ҳама. 11 лайк. Ман камтар меистам, бо праздник меравам. Майлаш очаи Лола, ташаккури зиёд барои омадантон. Саломат бошем. Дилшодҷон, дар касе овоз нест, бароянд, ай сар дароянд. Бале. Инҷо чӣ хабар? Ғариб духтар, инҷа барномаи 40 савол аст, савол ҷавоб. Касе ғолиб омад, 500 рубл як бародар дар карташ мегзаронад. Аммо аз барномаҳои оянда, аз ҳафтаи оянда 40 сомонӣ аст. Яъне дарс ҳафтаи гузашта 500 рубл буд, имрӯзам 500 рубл ва аз ҳафтаи оянда бо 40 рубл давом медиҳем. Агар ягон кас боша ки дастгирӣ кунанд, боз ҳамон 500 рубли давом медиҳем. Набошад ҳамон 40 сомонӣ. Хоб, тамом сарш мекунем. Хоб, як лаҳза. То чанд савол ғолиб мешавад? Аз 10 савол зиёд. Ина инҷа барномаҳои 40 савол, яъне 1 2 3 4 5. Яъне имрӯз панҷумаш аст. Дар 4таш яъне ғолибон инҷа навиштагианд номошон. Мебинем ки ку имрӯз боз ки аст, яъне ғолиб дар барномаи панҷум. Хоб, дӯстони гиромӣ, омода бошен. Оғоз мекунем. Хоб, саволи якум. Матни суруди миллиро кӣ навиштааст ва оҳанги онро кӣ офаридааст? Хоб, ҳардуро як бинависен. Масалан, ҳам шоир ки аст ва ҳам оҳангашро кӣ офаридааст. Агар алоҳида бошад, ҷавоб қабул нестай. 1 дақиқа вақт медиҳем. хоб, рафтем. Айман ҳолиам овоз нест. Чанд бор аз сар даромадам. Муслим теҷе. Хоб, инҷа ҷавоби парра гуфтем ку Улуғбек Шӯҳратов, Сулаймон Юдаков, Гулназар Келдӣ. Бале, ҷавоби Улуғбек Шӯҳратов қабул аст. Яъне Сулаймон Юдаков оҳангро офаридааст ва Гулназар Келдӣ матнро навиштааст. Улуғбек Шӯҳратов ба як савол ҷавоб доданд. Табрик. Хоб. Дӯстони гиромӣ,
ҷавоби пурра гуфтадем. Хуб дигар ҷо чанд аз ҷавоби пурра навиштагӣ аст, аммо дар экран агар дидаста бошен, якум ҷавоб дар ман Улуғбек Шӯҳратов омадааст. Улуғбек Шӯҳратов. хуб, ташаккур аз очаи Сумайяхон, Дилшодҷон, Баҳриддин Иброимов. Хуб, дигар боқимонда чанд касе ҳаст инҷа, яъне ҳамагитон ҷавоби дуруст навиштем. Баҳриддин Иброимов маълим, аввал ман навиштам. Хуб, мехонем якбор дигар. вақте саволро додем, инҷа якум навиштааст Муслим Теҷе, Гулназар Келдӣ, пурра нест. Дуюм навиштааст Улуғбек Шӯҳратов, Сулаймон Юдаков, Гулназар Келдӣ. Сеюм директори ютуб чизе навиштааст ки кур кардааст. Чорум очаи Сумайяхон навиштааст. Панҷум Дилшодҷон. Шашум Баҳриддин Иброимов. Яъне бародарҷон, акайма аймо хафа намешен, чунки интернет аст, баъзе вақт пешу қафо мераванд саволо. яъне ман аз рӯи телефон нигаҳ надорам ки бигӯям ки ягон касета ман пеш кардам ихтироъ кардам. Яъне дар экран диёр аст, яъне шумо дидестем. хуб, саволи дигарам мегзарем. ҷавоба нишон дем. Бале, матнаш моли Гулназар Келдӣ ва оҳангаш моли Сулаймон Юдаков аст. Ин буд ҷавоб. Саволи дуюм. Дар суруди миллии мо тоҷикон калимаи мазраъ омадааст. Он вожа чӣ маъно дорад? савол ба фикрам ки фаҳмо шуда. Як дақиқа вақт метавем, як бор дигар мехонемш. дар суруди миллии мо тоҷикон калимаи мазраъ омадааст. Он вожа чӣ маъно дорад? яъне ки мазраи вафо буд канори ту. яъне ба фикрам мехелад агар хато нахонда бошамш. эфирсозай эфирсозай. хуб, 30 сония дига монд. табиат айнав. савола айнав бихонам очаи Сумайяхон. хуб, савола мехонем. дар суруди миллии мо тоҷикон калимаи мазраъ омадааст. Он вожа, яъне он калима чӣ маъно дорад? ҳамин калимаи мазраъ чӣ маъно дорад? дар суруди миллӣ омадааст. Олам Афрӯз, ассалому алайкум. созони хуб. Ва алайкум салом. хуш омадед Олам Афрӯз. ташаккур барои омадантон. мазра граница мешавад ба фикрам. хуб, Самира Сумайя Теҷе, зинда бош эй ватан, Тоҷикистони озоди ман. Бале, очаи Сумайяхон савола хондем. Муслима Теҷе, ҷои кишт. Муслим Теҷе, киштзор, сарҳад, ҷои кишт, зироат, исми макон, мазра, сарҳад, зинда бош. хуб, ҷавоби Муслим Теҷеро қабул мекунем. Киштзор мешавад. Киштзор. як дақиқа ман нависам номтона ки ҷа намавиштам. Муслим Теҷе. як ҷавоб додам. хуб, одамое ки нав омадан, хуш омадан. агар саломшона надида бошем маъзарат мехоҳем, чунки ба хондани савол банд ҳастем. ҳамагитон хуш омаден. нури дида тоҷи сар, ташаккур барои омадантон. бале, маънои мазраъ яъне киштзор аст. киштзор, замини корам, ҷои зироат. мазраъ маънояш киштзор, замини корам, ҷои зироат. саволи сеюм мехонем. ва инчунин калимаи бақо низ дар суруди миллӣ омадааст. чӣ маъно дорад? бақо. марҳамат, як дақиқа вақт метем. мери модар, сарҳад, Улуғбек Шӯҳратов, ҷои кишт, зироат, исми макон, мазра, сарҳад. Саидмурод ТВ, зинда бош, саломат бошем. Буриев Усмонали, сарҳад. Аҳмад Ёсин, замини корам, киштзор. бале. Олам Мафрӯз, табиат, киштзор. бале. Муслим Теҷе, Муслима Теҷе, Муслим Теҷе, Муслима Раҳмат, Муслима Теҷе, Зиёд, Муслим Теҷе, бақо, зиётӣ мешавад. зиётӣ не. Улуғбек Шӯҳратов, ҷовидон, ҳамеша будан, боқӣ мондан. хуб, ҷавоби
бародар Улуғбек Шӯҳратовро қабул мекунем. хоб бози то вақт тамом шудан як камтар дига бестем ки ягон ҷавоби пурратар боша, бо пурратарро қабул мекунем. вақт бучид. хоб ҷавоба нишон метем. калимаи бақо яъне абад, ҷовидона, бардавом, ҳаёти беинтиҳо. хоб яъне ҷавоби бародар Улуғбек Шӯҳратов наздиктар ҳастанд, яъне ҷовидон ҳамеша будан, боқӣ мондан. ҷавоби Улуғбек Шӯҳратовро қабул кардем. ба ду савол шуд ҷавоб метан. хоб табрик Улуғбек Шӯҳратов. саволи чорумро мехонем. саволи чорум. ва инчунин калимаи маром низ дар суруди миллӣ омадааст. чӣ маъно дорад? маром. мароми ҷисму ҷони мо. ҳамин аст. давраи мактабида аз ёд кардем. қариб ки баъзе ҷоҳош дар хотир монад. маром чӣ маъно дорад? вақт ҷудо накардем. хоб як дақиқа вақт додем. маром чӣ маъно дорад? муслим теҷи чорум савол гуфтем. муслим ака раҳмат. гулназар келдиш шеъраш оҳанги Сулаймон Юдаков. ин саволи якум буд. Улуғбек Шӯҳратов мақсад, ҳадаф, маром. ягон ҷавоби дигар агар набошад, мароми ман, мақсади ман, агар хато накунам. бале. ҷавоби Улуғбек Шӯҳратов ва дидестем бародаро, Улуғбек Шӯҳратов ҷавоб додан дар инҷа маром яъне мақсад мешавад. Улуғбек Шӯҳратов аллакай ба 3 савол шуд ҷавоб метиҳанд. пешсаф ҳастанд. табрик. Улуғбек Шӯҳратов ҷавоб додаанд ба саволи чорум. ҷавобро нишон метем. мурод, мақсад, матлаб. яъне маром ки дар суруди миллӣ омадааст, ин маънояш мурод, мақсад, матлаб. саволи панҷум мехонем. саволи панҷум. Тоҷикистон кай соҳиби истиқлол гардид? сол, рӯз, моҳ. Тоҷикистон кай соҳиби истиқлол гардид? сол, рӯз, моҳ. чӣ ба аймара нахонде ки бародарҷон Оламафрӯз, бародар аз Хора ҳастин. яъне агар аз рӯи камера дидеста бошен, инҷа якум ки ҷавоб додан? Улуғбек Шӯҳратов ҷавоб додан. яъне шояд ки баъзе вақт хатҳо пешдумукол мераванд. яъне ҳар кас дар телефони худаш ҳамин хел мегӯянд. баъзе блогерҳо мегӯянд ҳар кас дар телефони худаш айхудша якум нишон метиҳад. хоб ин акн якне чанд кас ҷавоби нопурра навиштагия, мо ҷавоби пурраро қабул мекунем. аз ки якум ҷавоби пурра бошад, ҳамонро қабул мекунем. хоб Дилшодҷон 1991. Оилаи Тоҷик дар Москва 1994. Муслим Теҷи 9 сентябр 1992. хоб 9 сентябр ҳозир. хоб Муслим Теҷи нодурустай. хоб 6 сентябр 9 сентябр 9 сентябр. Муслима Теҷи. Муслима Теҷи ҷавобтон дурустай. Муслима Теҷи овоз агар рафтеста боша 9 сентябри 1991. Муслима Теҷи ҷавобтон дурустай. дар инҷа якум нафар 9 сентябри 1991 Муслима Теҷи ҷавоб додан. агарчанде Дилшодҷон ҷавоб додан, фақат солро гуфтанд. аммо ба пуррагӣ гуфтем. ба пуррагиш 9 сентябри 1991 Муслима Теҷи нависем мумкина. хоб Оламафрӯз низа ин намеша ма пеша
ростӣ ки бародарҷон оламафрӯз бародар ҳастен хоҳар ҳастен нигоҳ кунед айми боло мерам нигоҳ кунед навистан ки чӣ ба аймара нахондӣ ай ҳамин ҷа эсша нигоҳ кунед муслим теҷе 1992 ҷавоб додан баъд аз вай фарҳод ҷавоб додан баъд аз вай оилаи тоҷик баъд аз вай дилшод яъне дар ин ҷа шумо чандум ҷавоб додагиен нигоҳ кунед шумоҳо дуруст ҷавоб додагиен оламафрӯз 9 сентябри 1991 сол ҷавобтон дурустай аммо муслима теҷа ҷавоб додан фарҳод ҷавоб додан дӯстдори аллоҳ ҷавоб додан муслим теҷа ҷавоб додан баъдан шумо ҷавоб додаги ҳастед яъне шояд байни ҷавобҳо як чанд секунди ёки шояд як сония фарқ на ба ҳамин хотир он чизе ки дар экран диёр аст мо ҳамонро қабул дорем бинобар ин маълул нашен хоб муслима теҷа як вақт гуфта буд ки овоз нест муслима теҷа ягон ҷавоб гардонде нагардонде овоз ҳаст навишта ки овоз ҳаст бале хоб ҷавобро нишон медиҳем 9 сентябри соли 1991 5 савол шуд 5 нафар ҷавоб дод бале хоб саволи шашум мехонем саволи шашум ҷумҳурии Тоҷикистон кай узви Созмони Милали Муттаҳид шуд Созмони Милали Муттаҳид ҷумҳурии Тоҷикистон кай узви Созмони Милали Муттаҳид шуд як дақиқа вақт медиҳем хоб баъзе саволҳоро тез вақт додан дар кор ба хотире ки яъне ин чизо ҳамаш бисёрш масалан дар интернет ҳастанд дар чанд сония шояд ки аз Google пайдо шавад ба ҳамин хотир хоб хоб ина ай оламафрӯз сар мекунем меҳри айтида ки пеш навистай хоб ҳаминҷа сар мекунем муслим теҷе шашум хоб миёем хоб Рустами Бакриддин ҷавобтон дурустай Рустами Бакриддин 2 марти соли 1992 Рустами Бакриддин ҷавобтон дурустай як лаҳза ман номтон абунависам ака хоб бале як ҷавоб додан акаи Рустам 2 марти 1992 аст дӯстони гиромӣ 2 марти соли 1992 хоб ҷавобро нишон медиҳем ҷавоб хоб мегзарем дар саволи навбатӣ саволи шашум саволи маъзарат дӯстон саволи ҳафтум саволи ҳафтум ҳиссаҳои нутқ дар забони тоҷикӣ чанд то ҳастанд ва кадомҳоянд хоб ҳиссаҳои нутқ дар забони тоҷикӣ чанд тоянд ва кадомҳоянд марҳамат хоб ака рақамам ки навистен бояд ки бинависен ки чандтаанд кадомҳоянд саволи хелаки кадомҳоянд масалан дар як баъзе касо рақам навиштистанд рақамҳошон дурустай фақат кадомҳоянд онҳоро бояд бинависен Рустами Бакриддин 10 ҳиссаҳои нутқ 6 то мустақим 4 то номустақил мустақил 4 то номустақил акаи Рустам ҳамонро гуфтем кадомҳоянд навиштан дар кор буд 10 сония дига вақтай дар ёд надорам 10 ҳиссаи нутқ аст бале 10 то мустақил 6 то номустақил бале дуруст аммо саволи хел буд ки кадомҳоянд
چی فکر دارید؟ یک 10 ثانیه 20 ثانیه دیگه وقت بتیم یا که نه؟ خب مهر مادر 10 تا هستن: اسم، صفت، فعل، شماره، جانشین، خب پیشویان، پسویان، حصه‌چه، نیدا، ضرب نوشتین، ظرف، نیدا. بله، مهر مادر جواب درست نوشتن. مهر مادر در اکران اگر دیده باشین، مهر مادر جواب درست نوشتن. نمیتونم نوزی. مهر مادر. خب تشکر زیاد مهر مادر، تبریک. خب 10 تا هستند. در اینجا چند کس از 10 بالا ذکر کردن؟ 10 تا هستند دوستان گرامی. جواب نشون میدیم. بله، 10 تایان: اسم، صفت، شماره، جانشین، فعل، ظرف، پیشویان، پیوندک، حصه‌چه، نیدا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. یعنی 10 تا هستند. خب سوالی هشتم: حصه های مستقل نطق کدام هایند؟ اکنون کسانی که نوشتن حصه های، یعنی 6 تا مستقل 4 تا نامستقل، انا همونا را نویسن که همون حصه های مستقل کدام هایند، یعنی چند تاش مستقل است. سوال فهمو شد؟ یعنی حصه های مستقل در زبان تاجیکی، حصه های نطق مستقل در زبان تاجیکی کدام هایند؟ چند کس در بالا نوشت که مثلا 6 تا هستند. اکنون سوال خیلی است که کدام هایند. معذرت وقت جدا نکردیم، وقت داده می شود 1 دقیقه. رستم بکرالدین: اسم، صفت، شماره، جانشین، فعل، ظرف. خب اسم، صفت، شماره، جانشین، فعل، ظرف. حاضر یک لحظه بینیمش. اسم، صفت، شماره، جانشین، فعل، ظرف. بله درسته. کجا شد؟ اکای رستم بکرالدین. بله جوابتون درسته. اسم، صفت، شماره، جانشین، فعل، ظرف. در اینجا دسته باشین دوستان گرامی، جوابی اکای رستم بکرالدین درسته. مبارک باشد. رستم نامتون نوشته هستیم. الکی بعد سوالش جواب میتن. خب میگذاریم به سوال دیگر. جواب نشون تیم. جواب اسم، صفت، شماره، جانشین، فعل، ظرف. سوال نهم: حصه های یاری دهنده نطق کدام هایند؟ حصه های یاری دهنده نطق کدام هایند؟ یعنی همون حصه های نامستقل بگیم ده. یاری دهنده، گاه یاری دهنده شون میگن، گاه نامستقل. اونهاش کدام ها هستند؟ 4 تا دیگرش. در اینجا 6 تا ذکر کردیم، 4 تا دیگرش. پیشویان، پیوندک، حصه‌چه، نیدا. خب در اینجا جوابی در سرخوان زیبا آمده است. جوابی کامل: پیشویان، پیوندک، حصه‌چه، نیدا. دسترخوان زیبا بله درست. تبریک، به یک سوال جواب دادن. خب بهترین. بعد از او اکای رستم جواب دادن. پیشویان، پیوندک، حصه‌چه، نیدا است. خب جواب نشون میدیم. جوابی نهم: پیشویان، پیوندک، حصه‌چه، نیدا. سوال دهم. سوال دهم: کلمه اعتماد چی معنا دارد؟ کلمه اعتماد چی معنا دارد؟ مهر مادر در سرخوان زیبا تبریک. دوستای الله تبریک. فرهاد حسینов تبریک. پیدا سرخوان زیبا مسلم تجی باور کردن. علما افروز باوری. فردوس مومنов باوری. در سرخوان زیبا رحمت احمد رستم بکرالدین باوری حاصل کردن. باوری
бо эҳтимол аст, яъне боварнок. Бале, дар ин ҷо якум муслим теҷа ҷавоб додан, бовар кардан, боварӣ, бовар кардан, яъне бовар карданам ҳаст, яъне масалан ман ба ту эътимод надорам, ман ба ту бовар надорам, яъне бовар намекунам, ба ҳамин маъно. муслим теҷа ҷавоб додан, муслим теҷа. Аллакай ба ду савол шуд. хоб, беҳтарин. дӯстам, ман намедонам шумо чӣ кораен, лекин бояд саволҳои нағз медоден. ин чӣ гапай? Саволҳои синфҳои 5-6. ростӣ агар саволҳо барои шумо осон бошад, фаҳмида мешавад ки яъне шумо дониши хуб доред, пас мунтазири саволҳои душвор бошед. Яъне одатан дар аввали эфир одам кам аст, ба ҳамон хотир саволҳои осон пешниҳод мекунем ва боз оста саволҳои душворам, навбати саволҳои душворам меоянд. Муҳаммад Солеҳ Баротов, ҳаминҷа бошед, агар саволҳои душворам меояд, баъд номтонам мегирем. хоб, калимаи эътимод чӣ маъно дорад? Яъне боварӣ, итминон, бовар кардан, итминон доштан. ҳамаш ба қариб ки як маъно аст. мегзарем ба саволи 11. Рустам Бакрида адми бовар кунед баъзиҳо алифбои забони тоҷикиро намедонанд. қин, ина бо баъзеҳо қин навиштесиянд ку ки бародар Муҳаммад Солеҳ будумтон. Муҳаммад Солеҳ, бале. Муҳаммад Солеҳ баъзе саволҳои осонам намебинед, яъне дертар меоманд шумо. хоб, бозе ососа душворам мешаванд. савол, исм чист? савол, исм чист? саволи 11. исм чист? Инаку хаки ин савол шояд дар назари шумо осон бошад ки бародар Муҳаммад Солеҳ, аммо шояд бисёриҳо надонанд ин чиза. муслима теҷа, рост мо ҳамира намедонем. ина баъзеҳо нависитанд ки мо намедонем. исм чист? муслим теҷа, исм он ҳиссаи нутқест ки номи ашёро мефаҳмонад. пурратарш кунен. муслим теҷа, пурратар. ҷавоб комил нест. лола малин закат ном. бале, исм яъне ном мешавад, аммо қоидаи грамматикиша дар назар доштем. Муҳаммад Солеҳ, не, мақсад саволҳоро шумо фақат аз забон интихоб кардем, бояд аз ҳама фан интихоб мекардем. ардалаш ҳастанд ки Муҳаммад Солеҳ ҷон, саволҳо ардалаш ҳастанд. яъне 40 савол аст, мо нав дар саволи 11 саволҳо ардалаш ҳастанд. яъне тақрибан 5-6 савол дар як мавзӯъ, 5-6 савол дар як мавзӯъ ҳамихи рафтестем. хоб, исма ки навиштам диҷа, як лаҳза. муслим теҷа, исм он ҳиссаи нутқест, ира хондем, ҷавоб комил нест. Фирдавс Муъминов, он ҳиссаи номи ашёро мефаҳмонанд, исм номида мешавад. ҷавоб то ҳол комил нест. муслим теҷа ба саволҳои ки, киҳо, чӣ, чиҳо. хоб, дар боло навиштем исм, дар ин ҷо навиштем ба саволҳои ки, киҳо, чӣ, чиҳо. Бале, ҷавоби муслим теҷаро қабул мекунем. муслим теҷа ба се саволшо ҷавоб метаҳанд. Бале, исм он ҳиссаи нутқест ки номи ашёро ифода мекунад ва ба саволҳои ки, киҳо, чӣ, чиҳо ҷавоб дода мешавад. ҷавобтон муслим теҷа қабул кардем. хоб, мегзарем ба саволи навбатӣ. хоб, ҷавоб аввал нишон тем. исм ҳиссаи нутқест ки номи ашё, хоб, номи ашё ва мафҳумҳои ашёшударо ифода менамояд. дар байни қавс, яъне исм ҳиссаи нутқест ки номи ашё, яъне санг, об, замин, дарахт, моҳӣ, саг ва мафҳумҳои ашёшуда мисли шӯриш, хониш, некӣ, ақлро ифода менамояд. исм ба саволҳои чӣ, чиҳо, ки, киҳо ҷавоб мешавад. саволи 12. аз замин нонрезаҳоро чида мемолам ба чашм, нони гарми меҳнатиро дида мемолам ба чашм. ҳамин ду мисра шеър моли кист? ина аз забон баромадем, дар адабиёт даромадем. Муҳаммад Солеҳ ҷон. хоб,
муҳаммад солеҳ барои ман тарафдори ин гуна озмунҳо ҳастем. Маро нодуруст нафаҳм дӯстам. Мақсад саволҳои интерес намонед хуб мешавед. Ман намегӯям ман ба саводам. Просто саволҳои нағз мешуд, боз зур мешид. Ташаккури зиёд бародарҷон. Мо хеле хушҳол ҳастем аз ҳамин хели комментариҳое ки моро ислоҳ мекунанд ва ин чизи шумо гуфтагии шумо дар назар мегирем ва ҳоле ҳам ки бошад гуфтастем ки яъне ардалаш ҳастанд саволҳо ва кӯшиш мекунем боз аз дарсҳои оянда яъне барномаҳои оянда боз рангорангаш кунем, боз аз ҳар мавзӯъ гирем. Агар як вақтотон мешид назар мекардем, яъне барномаи 40 савол қисми 1, 2, 3, 4, яъне саволҳо ардалаш ҳастанд, саволҳои мантиқӣ ҳастанд, англисӣ ҳастанд, русӣ ҳастанд, хуб забон ҳастанд, хуб дигар масалан хеле ардалаш ҳастанд. хуб имрӯз як каме бештар шояд ки дар забон истодем, ба ҳамон хотир дар назари масалан шумо тофт. вагарна таълиқи шумо ё ки зершарҳи шумо ба ҷону дил қабул аст ва чикор мекунем, дар назар мегирем. хуб караганда исми он ҳисаи нутқест ки ба саволҳое ки киҳо ҷавоб бале аллакай ҷавоб шуд. Муслима теҷи лоиқ шералӣ, Муслим теҷи Саъдӣ Широзӣ. хуб Айҳан Курназ, ами хеле бародар агар номтона хато нахонам, Айҳан Курназ Мирзо Турсунзода дуруст ай. Айҳан ком қадар дёр нест наҷа. хуб Айҳан менависем. Айҳан бародар ҷавобтон дуруст ай, ба як савол ҷавоб додем. Мирзо Турсунзода аст, бале. хуб инҷа чанд нафар дига Мирзо Турсунзода навиштанд, бале ҷавоботон дуруст ай. Эфир часпида ман. боз часпида. Дӯстон эфир дар шумо часпидагӣ аст? баъзе вақт интернет ғамон метавонад. муҳаммад солеҳ саломат бошед, агар ҳамин хел равед ояндаи хуб. иншоалло михел рафтестем ака. саволҳо ардалаш ҳастанд. хуб ман нафаҳмидам, ҷавоб пеш ай савол пайдо мешавад. Чӣ хел? ҷавоб пеш ай саволро хондем баъд ҷавоб рафтку. шояд ки эфир часпидест дар шумо. несозай чӣ омада клуж нест. Нуриддин Давлатов барномаи савол-ҷавоб аст. Клуч барномаи клучтяк нестай. хуб ҷавоби саволи 12 Мирзо Турсунзода ки ҷавоб дода буд? Айҳан ҷавоб дод, навиштем. Бале, дуруст. Саволи 13 калимаи фаррух чӣ маъно дорад? Фаррухшо ҳамҷа ҳастанд? Фаррухшо Саидов. Калимаи фаррух чӣ маъно дорад? Калимаи фаррух. Калимаи фаррух чӣ маъно дорад? Эфир часпид. Эфир часпида боша. Не рафтеста эфир. хуб чӣ омада клуж нест гуфтем. Нуриддин Давлатов админ. Ма звезда ҳастам, бояд омада клуж боша. саломат бошед. равшани Фаррух Дурахшон. хуб неку зебо Равзани Дурахшон. хуб як лаҳза дӯстон мо бинемш ки дар хотири мо намондааст. хуб Улуғбек Шӯҳратов неку зебо. Бале, ҷавоби Улуғбек Шӯҳратов қабул аст. Улуғбек Шӯҳратов неку зебо мешавад маънояш. Неку зебо. админ мара шинохте дохӣ? Не нашнохтам росте. хуб неку зебо ҷавоби Улуғбек Шӯҳратов қабул. аллакай ба 4 саволшо ҷавоб метан. пешсаф ҳастанд. якум Улуғбек Шӯҳратов ҳастанд, дуюм Муслим теҷе. марҳамат давом тена михел. хуб
куртаҳои миллӣ омаданд. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Хуш омадем куртаҳои миллӣ. хоб тез хун саволоя. Хоб ҳозир калимаи фаррух неку, зебо, хуҷаста, фархунда. Яъне неку, зебо ки ба ду калима ҷавоб доданд, қабул аст. Саволи 14. Саволи 14. Калимаи фарсанг. Фарсанг чӣ маъно дорад? Калимаи фарсанг. Як дақиқа вақт метем. агар як дақиқа тамом шуд ягон кас наёфт, аз як дақиқа бисуд ҷавобро қабул намекунем, ба хотире ки ин калимаҳоро дар фарҳангҳо ёфта мешавад дар муддати як дақиқа. хоб улуғбек табрик, муслим дежи Караганда. Ман тез менависам охи. Улуғбек Шӯратов Раҳмат апа, Караганда. ҳатто ки сар накарда буд, савола шумо ҷавоба навиштин. Шояд баъзе вақт месчаспа чиз интернет Караганда. мо савол аввал мехонем, баъд ҷавобаш меям. хоб ҷавоби пурра наомадааст то ҳозир. ҷавоби пурра нест. улуғбек Шӯрат нависанд ки ба маънои масофа бошад. Намедонам савол додастен ё ин ки ҷавоб гардондастен ба маънои масофа бошад. ранге ки савол дар инҷа ҷавоби Дилшодҷон қариб ки як 10%-20% дуруст аст. хоб қабулш мекунем. дарозии воҳид, яъне асли, яъне фарсанг гуфта як 6 километрро фарсанг меган, яъне дарозии воҳид. хоб ба маънои масофа бошад. агар ҳамин бошадша наменавистем, ба маънои масофа бошад, шояд ки қабулш мекунем. дар инҷа ҷавоби, агар шумо розӣ бошед бародар Улуғбек, ҷавоби Дилшуда қабул кунем, барои ба савол хеле наздиктар аст, яъне дарозии воҳид. яъне ченаке ҳаст ки дарозира чӣ мекунанд, чен мекунанд. Очаи Лула, майли хайр, нағз монед. Майли Очаи Лула, хуш омадем. Ташаккур барои дастгиритон. раҳмат маълим ки 100 набуд, қабулш кардед. яъне ба ҷавоб хеле наздик аст. ҳамун воҳиди ченак ёки воҳиди дарозӣ ҳамун худаш маънои ҳамун 6 километрро дар назар дорад. масофа баробари ба 6 километр, яъне масофа баробари ба 6 километр, яъне як ченаке ҳаст, ченаки воҳиди ченаке аст ки 6 километрро муайян мекунад. хоб ки буд ҷавоб дода буд иҷа? як лаҳза дӯстон, маъзарат. ҷавоби Дилшодҷонро гуфтем, қабул мекунем. Дилшодҷон, бале, ба як савол ҷавоб додам. Фарҳод Ҳусейнов ҳаминҷа ҳастем? Фарҳод Ҳусейнов, чӣ хеле ки имрӯз мазатон нест. хоб саволи 15. хоб савол шояд осон бошад, як чистон аст. Очааш як газ, бачааш чил газ. очааш як газ, бачааш чил газ. имрӯз суст фарҳод. бале, фарҳод хеле имрӯз суст. акай Маҳмадсолеҳ, инҷо савол ҷавоб аст. аз 10 боло бидонед, ғолиб мешавед. мошин, ман ҳамин ҷоям устод, лекин кор дорам. эфир рафта сай. майлеш, ташаккур барои дастгиритон. Самира Сумая. элак пул, элак не, элак нест. созай.
ман бисёр тоҷикиро русиро медонам. Фаҳмам. Яъне бале шумо дар соҳаи забон хеле хубед. Забондонитон хеле хуб аст. хоб вақти ҷидо карда шуда барои ин савол ба поён расид. Мутаассифона ба савол касе ҷавоб наёфт. ин оташу дуд аст. Оташ ва дуд. Очаш як газ, яъне оташ ва дуд дар аввал як хеле хурд аст, аммо вақте ки дуд боло меравад чил газ мешавад, ё ки оташ вақте аланга мегирад дигар зиёд шидан мегирад. ҷавоб бе савол монд. хоб саволи 16 калимаи шибар чӣ маъно дорад? Калимаи шибар чӣ маъно дорад? ман ай вақти 4-солагӣ Тоҷикистонро дидагӣ нестам. Ай хебоша забони русиро хеле хуб медонем. Шибар бе ҳолат намедонам. хоб чида ман намедонам ин саволҳоро бемадор. Не хе нестай. шибар аз китоби хоб номи китобро бигирем агар ҷавоби дуруст овард наомада. Шалпар не бисёриё беқувват бемадон ҳастанд. Шалпар не шибар. Ин савол аз китоби забони модарӣ синфи 3 аст. Акай Муҳаммадсолиҳ агар қаҳрш накуна шӯхӣ мекунед бародар. бале рост мегӯям саволҳо аз яъне саволҳои хеле поён ҳастанд. хуб дигар дидестем ки баъзеҳо яъне ҷавобро наёфтастем. Фарҳусин чем ай тоҷикиро бисёр русӣ ва туркия арабия медонам. Беҳтарин тавозуни ҳақиқат 20 лайк. Салому алайкум. Ва алайкум салом. хуш омаден. хоб калимаи шибара ягон ҷавоб нашуд. ҷавобаш замини. як лаҳза ки саволи поёнгиро бо диёр накунем. замини пурнами сабзазор, яъне як замине ки бисёр ранги ботлоқ бигем дар як ҷои нами ва дар он ҷо фақат алаф мерӯяд. Тамом ба лаҳҷаи тоҷикӣ бигем да. Ба адабиш хати замини пурнами сабзазор ё замини пурнами сербутта. Инамин аст. хоб дарахт маълим ин гапҳои импортни ай куҷо меёванд? ай китоби синфи 3 буд. ай китоби синфи 3 забони модарӣ агар касе кушоя ҳамунҷо ҳамин калима пайдо мешавад. Тақрибан саҳифаҳои ай 30 боло. ай саҳифаи 30 боло. муслим теҷи 17 савол ҳозир. муслим теҷи як лаҳза барои баъзе комментариҳоро нохонда намешавад. Рустам Бакриддин ҷои сероб ва ботлоқзор. ҳамин агар пештар менавистен хеле яъне ҷавобтон қариб ки монанд аст, яъне ҷавобро қабул мекардем. Рустам гуфт ку бале админ ман ҷавоб дода будам нахондӣ. Яъне нав ҳамин ҷое ки навистем ки ҷои сероб ва ботлоқзор ҳаминро дар назар дорем ё ки пешакиам нависта будем. ҳозир ябор бинем. хуб ҷавобтонро қабул мекунем ака. ҷои сероб ва ботлоқзор бале ҳамин аст. ҷавобтонро қабул мекунем агарчанд як дақиқа гузашта буд. хоб ба 3 саволшо ҷавоб метем. акаи Рустам афсӯс ки интернет суст. саломат бошед адми. хоб ҷавобтонро қабул кардем акаи Рустам. мегзарем ба саволи 17. саволи 17. хоб диққат кунед дӯстон. як дарахт 12 шох дорад. дар ҳар шох
30 шохча дорад. Дар ҳар шохча 5 тоги мева дорад. Дар 2 мевааш офтоб мерасад ва дар 3 тои дигараш офтоб намерасад. дар ин саволи мантиқӣ дарахт, шох, шохча ва мева чиро дар назар дорад? савол ҳамихе места дар экран, то ки савол дарози бадаи худтон метавонед ки бобурга бихоненаш. хоб муслим теҷе тез хондемаш. муслима теҷе: устод вақте шумо ҷавоба гуфте ответи рустам буд да лента. Тамом, хел бошад, қабулш кардем. фарҳод ҳусейнов соя саволи 17 дар назар доред, не соя нестай. 12 моҳра. фарҳод ҳусейнов ҳичиро дарахт бобо падар фарзанд набира ва ибра рӯз ҳафта моҳ. Не, ҷавоб ра нест. моҳ сол не, ҷавоб ра нест. ҷавоб ра нест. тобистон тирамо офтобиш не. яъне саволи асосӣ дар ҳамон 5 мева аст ки вай чӣ хел 5 мева аст ки дуташ дар офтоб аст, сеташ дар офтоб аст, сеташ дар офтоб мерасаду дуташда не. Не, дуташ дар офтоб мерасаду сеташда не. ёзак дақиқа. дар 2 мевааш офтоб мерасад ва дар 3 тои дигараш офтоб намерасад. ола мафрӯз тобистони меҳри модар. хоб успед накардем, бихонем. 1 сол 12 моҳ паноҳ намоз бомдод хуфтан торикӣ торик аср шом. хоб меҳри модар ёфтан, савола ҷавоба ёфтан. меҳри модар табрик. бале, саволи ҷавоби меҳри модар қабул аст, ҷавобшам ҳамин хел аст. меҳри модар навиштем. бале, ба ду саволшо ҷавоб метан. меҳри модар. ҳозир ҷавоба мехонем, бо хуштон хубтар мефаҳминаш. ҷавоб яъне дарахт сола дар назар дорад, яъне як дарахт яъне сол. аммо 12 шохча яъне шох моҳа дар назар дорад, шохча рӯза, мева намоз. яъне бомдод ва шом ва хуфтан яъне дар торикӣ ҳастанд, пешин аср дар рӯшноӣ. хоб ҷавоб ҳамин буд. хоб калимаи хирад чӣ маъно дорад? хирад. хирад. калимаи хирад чӣ маъно дорад? хоб дар инҷо баъзеҳо доно навиштан бо ақл не. яъне агар бо хирад менавистем шояд ки туғри буд гапи шумо. аммо калима хирад худаш танҳо, яъне бо хирад ёки бехирад нагуфтестем. яъне калимаи хирад худаш ба танҳогӣ. хирад ба танҳогӣ. дӯстони гиромӣ бо виқор навиштен оқилу доно. яъне агар бо хирад мегуфтем ҷавоботон дуруст буд. аммо калима хирад ба танҳогӣ худаш, яъне худаш ба танҳогӣ. акай Рустам. ҷавоби ҳама наздик акай Рустамай, Рустами Бакриддин. ҳушёрӣ, зеҳн ва ахлоқ, яъне ҳушёрӣ ва зеҳн омадагӣ ҳаст дар ҷавоб. бинобар ин аз кира қабул мекунем? Рустами Бакриддин. хуб, дигар дӯстоне ки каме навиштан, ташаккур барои навиштаншон, аммо барои вақтҳои шуморо нагирифтан, онҳоро намехонем. ҷавоба нишон метем, яъне ақл, ҳуш, зеҳн, идрок, дарёфт. яъне зеҳн навиштан ки акай Рустам, дар ҳамин ҷо ҷавоби эшонро қабул мекунем. агар шумо розӣ бошед ҷавоби эшонро қабул кунем, агар розӣ набошед ягон ҷавоби дигарро қабул кунем. хиратманд бош, беозор бош, ҳамеша забонро нигаҳдор бош. бале, ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каси хубе нағзин. ва алайкум салом, хушомадин апай казан теҷе. хоб муслим теҷе тез хон. бародар муслим теҷа ки ҷои саростимае. хоб мехонем ина.
саволи 19 мехонем. калимаи хоб ҷаъка кира Рустами Бакриддина ба 4 савол ҷавоб метан. Улуғбек Шӯҳратов ва Рустами Бакриддин пешсаф ҳастанд. Ҳардушон 4 ҷавобӣ доданд. 6 ҷавобӣ дигар намерасанд. Кӯшиш кинед барои ғолибият ба даст овардан. Калимаи арса чӣ маъно дорад? Калимаи арса чӣ маъно дорад? арса. атса задан атса неву арса. арса. муслим теҷа назан охи суст мехони яку ҳоли ҳам суст хондестем и камо агар ягон камераи парара нишон медод боварг дар арақ ғутидем. хоб хай тестар мехонем айҷаиса. дар инҷа якуми нафаре ки ҷавоб додан арса яъне ба маънои майдон. хоб Улуғбек Шӯҳратов ҳастанд. Улуғбек Шӯҳратов арса. баъдан куртаҳои миллӣ ҷавоб додан макон мақом яъне мақом шояд ба маънои мақом биёяду аз чизе ки мо пайдош кардем маълумота дар онҷа яъне ба маънои майдон саҳро миқёс омадааст. хоб барем савола тез ҷавоба тез нишон кунем ки баъд муслим теҷа бо мега тез бихонем. ина муслим теҷа ҷавоба нишон метем ва савола мехонем. калимаи арса чӣ маъно дорад? Ҷавоб майдон саҳро миқёс. яъне мегӯянд ки дар арсаи қиёмат яъне дар майдони қиёмат мегӯянд ки дар арсаи байналмилалӣ яъне дар миқёси байналмилалӣ масалан. хоб кӣ ҷавоб дод? Улуғбек Шӯҳратов ҷавоб додан. аллакай 5 савол шуд. муслим теҷа. бале. саволи 20. саволи 20. як лаҳза. дар оила 5 писар аст ки синашон аз 18 хурд мебошанд. ҳар яки онҳо хоҳари аз 18 сола хурд доранд. дар оила чанд фарзанд мавҷуд аст? савола бо якборга бихонем ёки фаҳмо шуд? дар оила 5 писар аст ки синашон яъне сини солшон умршон аз 18 сола поён ҳастанд ҳамашон. ҳар яки онҳо хоҳари аз 18 сола хурд доранд. аз 18 сола майда. дар оила ҳамагӣ чанд фарзанд аст? хоб ҷавоба аз рӯи компютер нигаҳ мекунем ки бехафагӣ шавад. дар инҷа казан теҷа дастархон зебо сози нағзи хоҳарҷон ман хушомадам. хушомадед апай казан теҷа. оилаи тоҷикӣ дар Москва 10 нодуруст. муслим теҷа 5 нодуруст. дилшодҷон 6 дуруст. дилшодҷон ҷавоб додан 6 кас ҳастанд. яъне 5 фарзанд вақте як хоҳар доранд барои ҳамашон онам хоҳар ҳисоб мешавад. бинобарин касе 6 навиштааст дуруст аст. хоб меравем ки бо муслим теҷа оз менависанд ки тезтар хонем. ина муслим теҷа тезтар мехонемаш. хоб ҷавоба нишон метем 6. мегзарем ба саволи 21. саволи 21. саволи 21. ними даҳяки чоряки 400 чанд аст? саволи математикӣ. саволи риёзӣ. ними даҳяки чоряки 400 чанд аст? савол африн хела аҷибу ғариб метавонад. саволи мара бинед. ҷо навистен савол навистен ки Улуғбек Шӯҳратов ҳозир Улуғбек Шӯҳратов асар бинед. чиро асар бинем? Улуғбек Шӯҳратов
улуғбек Шӯратов агар саволро дар назар дошта бошед, дар инҷа якум Дилшод ҷавоб дода буданд, баъд шумо. Масалан ки шумо инҷа 6 нафар навистед, якум Дилшод ҷавоб дода буд. Дилшод ҷон, агар ҳаминро дар назар дошта бошед. خب تازه جواب یک لحظه جواب نیست اینجا ما دقیقا ندادیم وقت جدا کردیم معذرت جواب نیست. جواب پیدا شد دوستان گرامی. خب مسلم تجه 5 نوشتین، درسته؟ 5 مسلم تجه 5. اگرچند 1 2 افریم 1 2 3 و 4 و 5 و 6 هم رفتن، خب دیگه در بینشون همین جواب درسته، ما نمیتونیم که نه ندرسته. یکم Дилшод. خب سوال پیش که در نظر داریم فرهاد جان. خب مسلم تجه درست. مسلم تجه با 4 سوال چه جواب میتن. خب نیمی 10 1 4 1 400 چند است؟ جواب 5. سوال 22. آن چیست که حجمش کلان می شود وزنش باشد سبک، چی است وای؟ سوال فهموشید؟ آن چیز که حجمش کلان می شود اما وزنش باشد سبک. خب مسلم تجه رحمت کازان تجه مسلم یک لو حساب کردن. улуғбек Шӯратов пуфак. бале улуғбек Шӯратов ҷавоб ёфтанд пуфак. хоб аллакай ба 6 савол ҷавоб метан. бале пуфак аст дӯстони гиромӣ, пуфак. ин буд ҷавоби саволи 22 пуфак. саволи 23. дар ҳаст нест, дар нест ҳаст, дар Русия нест, дар Тоҷикистон ҳаст, он чист? дар ҳаст нест, дар нест ҳаст, дар Русия нест, дар Тоҷикистон ҳаст, он чист? Фарҳод Ҳусейнов ҷавоби Фарҳод Ҳусейнов якум омадан, баъдан аз Муслим теҷе ҳарфи н. бале дурусте. Фарҳод Ҳусейнов дар ин барнома якум ҷавобе ки додастанд, бале дуруст, ҳарфи н. хоб ҳарфи н. бале саволи 24. гирдаш сабз, обаш сурх, моҳияш сиёҳ, вай чист? савола такрор мекунем. гирдаш сабз, обаш сурх, моҳияш сиёҳ, вай чист? хоб улуғбек Шӯратов, Фарҳод табрик. улуғбек Шӯратов тарбуз ёфтануш. тарбуз улуғбек Шӯратов табрик. тарбуз бале аллакай ба 7 саволшо ҷавоб метан. 3 саволи дигамон ба 10 расидан. хоб ҷавоб дуруст, тарбуз. саволи 25. ӯро хом намехӯранд, пухт мепартоянаш, ин чист? яъне ӯ як чизе аст ки хом намехӯранаш, аммо агар пухтанаш мепартоянаш, дига намехӯранаш. устод аввал ман ҷавоб додам, ҳозир мебинемаш ки Фирдавс Муъминов. як лаҳза. Фирдавс Муъминов, улуғбек Шӯратов, Фирдавс Муъминов. хоб як кунем ки Фирдавс Муъминов, якум улуғбек Шӯратов навиштан Фарҳод табрик, дуюм улуғбек Шӯратов тарбуз, сеюм Фирдавс Муъминов тарбуз.
яъне дар экран якум Улуғбек Шӯҳратовро нишон додиста. хоб бародарҷон, хоб якум Муслим Теҷи мисли ҳамешагӣ тезхун навиштанд, тезхун демаш. Фирдавс Муъминов устод аввал ман дидем ира. Меҳри модар лавлови лист, лавлови лист. хоб ҳамин аст. лаврови лист ба тоҷикӣ мешавад барги лавро, барги лавр. хоб ҷавоб дуруст. Кӣ ҷавоб дод? фаромӯш кардем. хоб меҳри модар. меҳри модар аллакай ба 3 саволшо ҷавоб метаҳанд. хоб яке аз шахсони пешсаф ҳастанд. хоб саволи навбатиро мехонем, то ки Муслим Теҷи бо нанависанд ки тез хонем, успед кунем. Ваё нанавишта, мо бихонем аввал. саволи 26. Номи давлат ки решаи, яъне решаи ҳамун калимаё ки ҳиҷоб гемаш дар байни қавс овардем, ҳиҷои аввали он маънои русӣ дорад ва ҳиҷои дуюмаш бо тоҷикӣ тарҷумаи ҳиҷои якум мебошад. ин кадом давлат аст? савол фаҳмо шуд, нашуд? савола хун баъд каме мехунӣ. успед накарде ки Муслим Теҷи, мо пеш аз ин ки худо бинависем, мо хондана сар карда будем. хоб Ҷоник Шоев ёфтанд. Ҷоник Шоев, ина дар экран мебинем. ина Муслим Теҷи нависанд, савола хун баъд каме менависӣ, успед накардам, мо хонда будем аллакай. Дилшоҷон нависанд Беларус, Фарҳод Ҳусейнов Беларус, Ҷоник Шоев Яман. Бале, Яман аст. яъне я калимаи русӣ аст, ман тарҷумаи я аст. Ҷоник Шоев. ҳозир нависем номшуно. Ҷоник Шоев ба як савол ҷавоб доданд. хоб биёед дӯстони азиз, тезтар барем бихонем, ки бо Муслим Теҷи менависад. бале, ҷавоб Яман аст. саволи 27. узви калонтарини инсон кадом аст? узви бадан мегӯем, ки даст, масалан бинӣ, гӯш, масалан чашм. аз ҳама узви калонтарини инсон кадом аст? хоб Муслим Теҷи успед накардем нависем. фею ёфтан якум. ин агар дидеста бошед дар экран. фею. хоб Муслим Теҷи Туркия, Уругвай, Ҷоник Табрик, Муслим Теҷи Ханда, Муслима Теҷи Ханда, Муслим Теҷи Ханда, фею пост. бале, фею ҷавобтон дуруст. хушомадем. агар дар боло салом дода бошем, мо надида бошем, хоб маъзарат мехоҳем, бори дигар мегӯем ки хушомадем. бале, пӯст аст. аз ҳама узви калонтарин дар инсон пӯст аст. пӯст. хоб саволи 28 мехонем. 28. шахс комилан солим аст. солим аст, зинда аст, маҷрӯҳ нест, аммо ӯро дар беморхона дар даст меоранд. киро? ҳамон кас ки аст? Дилия Гудмейк, салом. Алайкум салом, хушомадем. апай Дилия. хоб Муслим Теҷи тезхун коммента баъд мехунӣ. успед накардӣ, бародари азиз. хоб савол фаҳмо шуд? девона не. Раҳмат муаллим, дидам ки 18 нафар тамошо дорам, хушҳол шудам. бале, бале. хоб кӯдаки навзод. дӯстони гиромӣ, якум тавозуни ҳақиқат ҷавоб додагиянд. як бор дигар аз боло тафтиш мекунем, меоем. шикам дил. хоб ин саволи пешакӣ набуд. кӯдак. дар инҷа бестин. тезхун апай фею Табрик, Дилия салом, Куртавои Милли фею Табрик, Улуғбек Шӯҳратов кӯдак. навзод. кӯдак навзод. якум Улуғбек Шӯҳратов ҷавоб додагиянд. Улуғбек Шӯҳратов ба 8 саволшо ҷавоб метаҳанд. 2 саволи дига монд. ба 10 расидан. хоб
бибурем дӯстони азизам ин саволи ояндаро тезтар бихонем ки муслим теҷа ягон чӣ нанависа. 28. хоб ҷавобаш навзод. саволи 29. саволи 29. ҳаёти манро бо соатҳо чен кардан мумкин аст. вақте ки месӯзам ман дар хизматам. чӣ қадаре ки борикам ҳамон қадар зудтар ҳастам. чӣ қадаре ки ғафстарам ҳамон қадар сусттар ҳастам. шамол душмани ман аст. ман кӣ ҳастам? ман набурдам чӣ табрик мекунен ҳозир уҷа пеш аз шумо киям нависад на бале. хоб ку ки якум ҷавоб дагед иҷа девона маҷрӯҳ окей тавозун табрик. хоб табрик окей тавозун. хоб пеш аз тавозун як бор тавозунро хондем фикр кардем ки тавозун ҷавоб дагем ки пеш аз вай дигар кас ҷавоб дада буд. Ки буд? Улуғбек Шӯратов буд. Бале. хоб улуғбек табрик меҳри модар раҳмат тавозуни ҳақиқат ман набурдам чӣ табрик мекунед тавозуни ҳақиқат шам. акнун буридед ина акнун ҷавоб додем тавозуни ҳақиқат шам. Бале ҷавоб шам аст. тавозуни ҳақиқат муслим теҷо нанависе ки ман навиштестам. тавозуни ҳақиқат ба як савол ҷавоб додан. хоб ҷавобтон дуруст. тавозуни ҳақиқат муслим теҷа бо навистан ки тез хун. окей ман нав гуфтам ку ман ози навиштестам. хоб ҷавоб шам. муслим ҳам қасаросимӣ ҳастанд ки мегӯянд дар ҷои оши наҳор боша ё ки ягон маърака фарз кардагиан. хоб саволи 30. саволи 30. он чист ки ҳама вақт ҳақиқатро нишон медиҳад. паноҳи ҳамат бар худо ман рафтам ки намедонам баъд зиқ мешавам. баъда шафак казан теҷаи хуш омаден. меҳри модар оила. бале оина аст. якум дар ман меҳри модар баромад яъне оина. меҳри модар оина. меҳри модар. хоб меҳри модар аллакай ба 4 саволша ҷавоб метаҳад. меҳри модар. хоб улуғбек Шӯратов 8 савол. муслим теҷа 4. рустами бакриддин 4. меҳри модар 4. 4 нафар пешсаф ҳастанд. меравем суроғи саволи навбатӣ. бурем саволро тез бихонем ки ози муслим теҷа менависам. бо ҷавоб оина. саволи 31. саволи 31 да мегзарем. хоб саволи 31. он чист ки дар ҳаёти мо ҳамеша меафзояд ва ҳеҷ гоҳ кам намешавад. хоб савол фаҳмошед. як бори дига бихонем. бале ки ҷавоб додан ҳозир экран нишон медиҳем. тавозуни ҳақиқат ҷавоб додан. тавозуни ҳақиқат умр. бале ҳамун сину сол аст яъне сини сол ҳамун умр аст яъне умр зиёд мешавад син сол рафтан мегирад. ба 2 саволша ҷавоб метаҳам. тавозуни ҳақиқат табрик. хоб ҷавоб пайдо шуд. умр яъне сину сол. сину сол яъне байни қавс умр. саволи 32 мехонем дӯстони азиз пеш аз ин ки муслим теҷа нависам. саволи 32. он чиз ки худ сиёҳ аст аммо бо ёрии рӯшноӣ сохта шудааст. он чист ки худ сиёҳ аст яъне худаш сиёҳ аст аммо бо ёрии рӯшноӣ сохта шудааст. хоб соя дилия гудмейк ҷавоб додан.
ҳозир аз инҷа бинем дилия good make бале дурусте соя аст. Як лаҳза бинависем номтона дилия good make. Дилия good make ба як савол ҷавоб додан. Табрик. خب کی باشد؟ سویا. سوال 33 ما میخوانیم. سوال 33 معلم ایقا کلاکور کردسته رحمت به شما. سلامت باشین. این ابا مسلم تجری نوشتم و اسپید نکردیم بخونیم. تیز خون. اکم 8 سوال دیگه شد به کم طرف آرام بخونیم که تا عرق گم شدیم. سوالی 33 انا میخونیم مجلسه کو مسلم تجری چند بار مینویسن. سوالی 33 شب و روز را چی جدا میکند؟ میشود مسلم تجری شب و روز را چی جدا میکند؟ رفتیم. مهری مادر وقت دلیا گود میک ساعت فیو وقت مسلم تجی شهرتوف دلچو جون معلم آفرین تون چیل ترو میوفد وقت دست خونزی بو احمد یاسین سنبقا فردوس مومن ساعت جونیک شویف آفتاب مسلم تجی وقت. سوال منطقی است دوستان، سوال منطقی است. وقت улуғбек шӯратов ва бале улуғбек шӯратов навистан ва бале дурустай улуғбек шӯратов ҷавоб улуғбек шӯратов аллакай ва 9 саволшо ҷавоб метан. تبریک улуғбек шӯратов. خب سوالی навбатиро мехонем. سوالی 34 6 سوال دیگه مون دوستان گرامی. سوالی 34 شهر دوشنبه چند ناحیه دارد؟ شهر دوشنبه چند ناحیه دارد؟ خب شهر دوشنبه چند ناحیه دارد گفتیم. در اینجا مهر مادر 4 تا نوشتن. جانبک شویف 4 تا. یکم در من مهر مادر آمده است 4 تا. مهر مادر بله درست. مهر مادر علاقه با 5 سوالش جواب میتن. خب 5 سوال دیگه مونده. مهر مادر کوشش کنین غالبیت به دست بیارین. بله 4 ناحیه دارد. استاد با حدی چی؟ استاد با عهدی 14 دقیقه پخش مستقیم سب 6 چی؟ سب آید مستقیمی سپ آید. اگر رستم راستی نفهمیدم شاید اگر پخش مستقیم دارد گفته بیاید خب انشالله میایم. اما سپ اگر سب 6 و در نظر داشته باشید حالی ما 1000 نشدیم. خب انشالله زمانش بیا بشیم حتما سب 6 هم میکنیم دوستورا. خب میرویم سراغی سوالی شهر دوشنبه چند ناحیه دارد؟ کی جواب داده بود؟ مهر مادر جواب دادن. خب سوالی 35 کلمه آخرت چند مرتبه در قرآن ذکر شده است؟ یعنی همین کلمه آخرت در قرآن چند بار آمدگی است؟ کلمه آخرت در قرآن چند بار آمدگی است؟
улуғбек Шӯратов, ҷавобтон дуруст. 115 бор. Бале. ба 10 савол шуд ҷавоб метан. улуғбек Шӯратов, дӯстон метавонед табрикаш кунед улуғбек Шӯратовро. Дилшодҷон 114 нависанд. оли бесте ки улуғбек Шӯратов роз бесте ки ман шояд я рақам хато карда бошам. Не дуруст. Бале 115 ҳаст. 115 маротиба зикр шудааст. کلمه آخرت در قرآن 115 مرتبه ذکر شده است. تبریک برادر улуғбек Шӯратов. بله دیدم درسته. خب 115 مرتبه. با 10 سوال شد جواب دادین. تبریک. خب کلمه قرآن در قرآن چند مرتبه تکرار شده است؟ یعنی کلمه قرآن خودش در قرآن چند مرتبه تکرار شده است؟ چند مرتبه آمده است مثلا؟ خب جواب تو حاضر نیست. جواب تو حاضر نیست. وقت بتیم. جواب تو حاضر نیست. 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 جوابی درست نیست. عالم موسیقی قریب آوردن، اما جواب تو حاضر نیست. دل گود میک قریب آوردن، جواب درست حاضر نیست. 1 دقیقه شود دیگر جواب قبول نمیکنیم، چرا که از اینترنت این چیز در مدت چند ثانیه یافتنش امکان دارد. جواب درست نیست. توازن حقیقت قریب آوردن. توازن حقیقت قریب آوردن، اما جواب درست پیدا شد. احمد یاسین. احمد یاسین. احمد یاسین. خب کجا شد؟ احمد یاسین 68. 68 بار ذکر شده است. احمد یاسین. احمد یاسین. خب به 1 سوال جواب دادن. تشکر زیاد. بله 68 بار است. کلمه قرآن در قرآن 68 مرتبه ذکر شده است. سوال 37. پایتخت عربستان سعودی کدام شهر است؟ سوال 37. پایتخت عربستان سعودی. خب در اینجا شیخ تیجه جواب دادن. شیخ تیجه درست. شیخ تیجه کجا شد؟ ریاض. ریاض بله. ریاض پایتخت عربستان سعودی است. شیخ تیجه. بله. سلام علیکم براد. و علیکم سلام. خوش آمدین. شیخ تیجه جوابتون درست. ریاض. خب سوال 38 دا میگذاریم. سوال 38. اولین ماه در سالشماری هجری قمری، یعنی در سالشماری میلادی یکمین ماه چی است؟ ینور است. اما در سالشماری هجری قمری یکمین ماه کدام ماه است؟ مسلمه تیجه محرم. بله درست. در اکران دیدسته باشین. یکم مسلمه تیجه جواب دادن. مسلمه تیجه علاقه به 2 سوالش جواب میتن. مسلمه تیجه بله محرم است. محرم. یکم ماه در سالشماری هجری قمری محرم است. ماه محرم.
хоб саволи 39. ояталкурсӣ дар кадом сура ва чандум оят омадааст? яъне ҳамин ояталкурсӣ дар кадом сура аст ва дар кадом ояташ аст? хоб хоб ҷавоби пурра ва дуруст Улуғбек Шӯҳратов 255 Бақара. Бале, ҷавоб дурустай. Агарчанде оилаи тоҷик дар Москва Бақара навиштан, аммо мо гуфтем ҳам оят дар кор, ҳам сура. Улуғбек Шӯҳратов аллакай ба 11 саволшо ҷавоб метиҳанд. 4 4 8 3 11 ба 11 савол шуд. хоб дӯстони гиромӣ, мегзарем ба саволи охирон. охирон савол дар барномаи 40 савол қисми 5. хоб савол аввал ҷавоб нишон медиҳем. Сураи Бақара ояти 255. Саволи 40. дар Қуръони Карим сураест ки ҳарфи мим надорад. Пас вай кадом сура аст? яъне дар Қуръон як сурае ҳаст ки ҳарфи мим, яъне мим ҳарфҳои арабӣ мим надорад. аввал ман ба Улуғбек устод ку дагиҷо ҳозир мебинем шина як бори дигар. шумо нигоҳ кунед, аз рӯи экран дидестен, якум Улуғбек навиштан, якум оилаи тоҷикӣ дар Москва Бақара навиштан, дуюм Улуғбек Шӯҳратов 255 Бақара навиштан, сеюм Муслима Теҷе Бақара 255 навистен. яъне дар экран агар диста бошед ҳамин хиёл нагирда ман. хоб Улуғбек Шӯҳратов Наср, Рус Теҷики Наср, Меҳри Модар Фотиҳа, Улуғбек Шӯҳратов Наср, Шайх Теҷи Кавсар. Бале, дурустай. Шайх Теҷи ҷавобтон дуруст. Бале, ба ду саволшо ҷавоб метиҳем. хоб дӯстони гиромӣ, дар ҳаминҷа саволҳои имрӯза ба поён расид ва ташаккур барои иштироктон. ташаккури зиёд барои иштирок. Акнун ҷавобҳоро нишон медиҳем. хоб 40 савол қисми 5. Фарҳод Ҳусейнов 1 ҷавоб, Дилшодҷон 2 ҷавоб, Улуғбек Шӯҳратов 11 ҷавоб, Дастархони Зебо 1 ҷавоб, Муслим Теҷе 4 ҷавоб, Муслима Теҷе 2 ҷавоб, Рустами Бакриддин 4 ҷавоб, Меҳри Модар 5 ҷавоб, Айҳан 1 ҷавоб, Ҷоник Шоев 1 ҷавоб, Фею 1 ҷавоб, Тавозуни Ҳақиқат 2 ҷавоб, Диля Гудмейк 1 ҷавоб, Аҳмад Ёсин 1 ҷавоб, Шайх Теҷе 2 ҷавоб. бинобар ин бародари азиз Улуғбек Шӯҳратов 11 савол ҷавоб додан, 11 хола соҳиб шуданд, аз 10 боло аллакай ғолиб дониста мешаванд. бародар Улуғбек Шӯҳратов чихеле ки тибқи ваъдаҳо иншоалло ҳамон бародаре ки дар барномаи гузашта нависта буд, Умар буд ба фикрам номаш, ҳамон бародар шумода чӣ кор мекунад, менависад бо ё дар комментария нависен, ё ки дар Инстаграм рӯя кунед, ё ки хоб шуш боз бахтон маълум аст чихеле ки дар барномаи гузашта гуфта будем. хоб аз ҳаматон ташаккур барои иштироктон. мо ҳар рӯзи якшанбе ҳамин хел барномаи саволҷавоб дорем. яъне то қисми 5 расидем ва аз рӯзи якшанбе оянда боз давом дорад. Агар ягон чӣ мегӯянд, ягон спонсор ё ягон одами хайрхоҳ пайдо нашавад ки ягон сум мона, мо худмон мемонем 40 сомонӣ меравад аз ин пас. яъне касе ғолиб мешавад 40 сомон аз Тоҷикистон мегирад. яъне ё да карташ мегзаронанд, ё ки масалан да дасташ метиҳанд, ё ки мераванд худшон мегиранд. Алмуҳим ё дар рақам телефонаш мегзаронанд. 40 сомонӣ аст аз ин пас, агар ягон кас пайдо нашавад. лекин бо ягон кас пайдо шуду гуфт хайр мо ҳафтаи ояндаша мемонем, боз иншоалло ки дастгирӣ кунанд, яъне дуогӯ ҳастем. хоб ин Умар навистан, бародар Улуғбек Шӯҳратов, бародар Улуғбек карта парто ё номер телтамон мепартам. Ин бародар Умар ҳастанд, дастгирӣ мекунанд. яъне ҳама каса бародарои азиз дар ҳаққи ин бародар дуо кунен, дар муҳоҷирати меҳнатӣ аст
ва як рӯз навиштанд ки мехоҳем ки дастгирӣ кунем ҳамин барномаро. Ҳамин бародар ду боршид 500 сӯмӣ чӣ кор мекунад дар ҳамин барнома мемонад. Бинобар ин бе ягон фуреб, бе ягон чи аст, ина агар бовар накунед, бародар Фарҳод Ҳусейнов ҳаминҷа бошен, барномаи гузаштада бурида буд, яъне ғолиб омада буд, гузаронда буд шон ки Умар. дӯстон, бахшиш комментҳоро нахондем. Агар кадоме саросима бошен, метавонед ки аз пайи кортон шин. Агар кадомед ки навиштанӣ бошен, мо комментҳоро мехонем. Акнун бекор шудем. Муслим теҷе дига нанависанд ки тез бихун. Дилшод ҷон, акай Улуғбек табрик, меҳри модар. Ман дуюм ҷора гирифтам. Хоб, меҳри модар, як лаҳза. Меҳри модар. Бале, меҳри модар дуюм ҷора гирифтем. Меҳри модар табрик, дуюм ҷо. Аҳмад Ёсин Улуғбек Куртова тайёр кард. Муслима теҷе Улуғбек ба пеш додарҷон. Шайх теҷе бахшиш, мо боз дер мондем, ҳеҷ гап надорад. Метавонед аз рӯзи якшанбе оянда соати 8 ба вақти Москва боз барвақтар биёед. Дилшод ҷон, акай Улуғбек дуюм боре ки якум ҷора мегирад. Табрик, бале, дуюм бор аст якум ҷора мегирад. Хоб, Муслима теҷе худованд илмта зиёд куна. Улуғбек омин. Муслим теҷе устод ай таҷвиди Қуръонам савол диҳед. Иншоалло, чӣ гуна ки бародар Муҳаммад Солеҳ пешниҳод карданд, аз ҳафтаи оянда саволҳо рангоранг мешаванд. Хоб, Муҳаммад Солеҳ Баротов тамом шуд конкурс. Бале, тамом шуд ака. Умар бародар Улуғбек картата партоиро хондем. Дилшодҷон, худоҳофиз ва шаби хуш ба ҳамара. Хоб, Дилшодҷон, ташаккур барои иштирок ва шаби хуш ба шумо низ. Худо нигаҳдор. Умар саломат бошен. Дилya good make хай ҳамада. Муслима теҷе ман таҷвида соз намедонам. Хоб, кичун шуд. Умар ман кор дорам, раҳмат. Майл шайпай кортон шин. Фиреб намекунам. Бале, кида гузаронда будем? Фарҳод Ҳусейнов да гуфтанд мора. Шайх теҷе худованд нигаҳбонатон бошад. Фирдавс Муъминов, устод саволҳои географиро зиёдтар мекардед. Иншоалло аз дарси оянда кӯшиш мекунем ки рангоранг шаванд, дар ҳар мавзӯъ бошанд. Рӯз теҷеке хай бародар. Хоб, худо нигаҳдор. Рӯз теҷеке ақаллан рӯзи шанбею якшанбе шава. Дар дигар рӯзҳо дига дарсо дорем. Рӯз теҷеке, яъне рӯзи душанбе англисӣ дорем, сешанбе туркӣ дорем, чоршанбе русӣ дорем, панҷшанбе англисӣ дорем, ҷумъа туркӣ дорем, шанбе русӣ дорем, якшанбе саволҷавоб дорем. Яъне дар ҳама рӯзҳо банд ҳастем дар ҳамин соат. ҳамин конкурса гуфтем. Умар дар ҳаққи админ дуо ва дар каналаш подписатсия кунед. Раҳмат барои ҳамаатон. Саломат бошен. Муслима теҷе Умар, худованд баракати умру ризқда зиёд кунад. Омин. Шайх теҷе бахшиш, мо пастаяна дер мемонем. Соати 8 яҷо бинависед, монем будилник бинависед. Дар будилниктон ки соати 8 барномаи саволҷавоб аст. Улуғбек Шӯҳратов, ҳаматон ба раҳмат. Саломат бошен. Шайх теҷе соати чанд шурӯъ мекунед? Соати 8. Ҳар рӯзи якшанбе соати 8. Улуғбек Шӯҳратов, тамом қурутоб мешавад. Улуғбек Шӯҳратов, раҳмат акай Умар. Шайх теҷе значи соати 1 мо будааст. Баросӣ намедонам ки шумо дар куҷо ҳастед, соататон чанд аст? Соати 8 ба вақти Москва. Муҳаммад Солеҳ Баротов, ман аз конкурси ояндато фаъолона иштирок мекунам. Имрӯз камтар кор доштам, то ҳафтум саволтона будам. Тамом. Майлш, иншоалло мунтазирем бародарҷон ва тибқи пешниҳоди ки гуфтонам саволҳоро мухталиф мекунем, гуногун. Муслима теҷе устод, ба шумо ҳам раҳмати калон. Саломат бошен. Ғариб 2000 салом ва алайкум салом. 2020 салом ва алайкум салом. Хуш омадед. Бошед Сумайяхон кӣ бурид имрӯз устод? Улуғбек Шӯҳратов бо ҷавоб додани 11 савол буриданд ва ҷои дуюм ба меҳри модар, ҷои дуюм ба 5 савол ҷавоб доданд. Хоб, Ғариб 2020 созед. Шукри худо, хубем. Тенҷем шумо созед? Хубен. Муслима теҷе Улуғбек бурид. Чои Сумайяхон фаҳмо. Муслима. Ғариб 2020 админ ягон чира ёдони нафаҳмидам саволтона. Ғариб 2020 туркӣ ё англисӣ ту ай куҷо медонӣ? Туркӣ ё
ترکی و انگلیسی تو ای کجا میدونی؟ خیلی برادر جان هم کم بیش میدونیم، همون کم بیش مونم میخوام که با یک از دیگه فهمونیم. عمر سلامت باشین. مسلمه تیجه استاد وظیفه خانگی چی میشود؟ وظیفه خانگی وظیفه خانگی هم کمی تونم بگم که از همین کتاب های مکتبی هستن. یعنی مثلا از کتاب صنف 3 بالا تا صنف 11. یعنی چخیلی که برادر محمد صالح پیشنهاد کردن، یعنی هم سوالای زبان میشود، هم سوالای روسی، انگلیسی، جغرافی، همه طرفه میشود نصیب کنه. خب شیخ تیجه خداوند نگهبانتان باشد، رحمت سلامت باشین. به شما نیز تشکر برای اومدنتان. کارت‌های ملی به یگان سوال جواب ندادم. خیر با انشالله از هفته آینده که جواب میتین. улуғбек шӯратов ғариб 20 чизе нестен ки курш кардагиен. улуғбек шӯратов барои ҳамад раҳмат. Ба шумо низ раҳмат улуғбек шӯратов ки дастгирӣ мекунед. рӯз теҷе ки улуғбек пага да кори хоб кун бо да кор хоб набара. хоб улуғбек шӯратов раҳмат бародар. кортаҳои милли улуғбек табрик ака. рӯз теҷе ки улуғбек пага дар ресторанем барои якум ҷора гирифтан. шуштаниш мебаре на ғолибият ҳамешува. хоб улуғбек шӯратов ҳаматонда раҳмат ба шумо пешравӣ мехоҳам. саломат бошен. рӯз теҷе ки столовый платни. фирдавс моминов устод хайр одаморо аҳамият нате. ҳархе одаморо аҳамият нате. фаҳмо рӯз теҷе дер мондам. ҳафтаи оянда якшанбе мунтазир мемонем. бале ҳафтаи оянда рӯзи якшанбе соати 8 ба вақти Москва иншоалло ки оғоз мекунем. улуғбек шӯратов раҳмат ака. ғариб 2020 иҷа муаллим будай ку вазифаи хонагӣ ва дар мактаб ба я азоб мекард. улуғбек шӯратов ханда. улуғбек шӯратов авқоти фирма баст. фозилҷон офишал салом ва алайкум салом. хуш омаден. фараҳнор амирӣ. фараҳнор амирӣ хуш омадед. хуб ҳастед? чӣ ҳол доред? тоҷик ҳастед ё хоҳарҳои афғонӣ ҳастед ё аз Ирон ҳастед? ғариб 2020 хайр мешава. хоб дӯстони гиромӣ, дар ҳаминҷа ба ҳаматон ташаккур мекунам барои иштироктон. дар инҷо номи бародар улуғбека бинависем. ғолиби барномаи 40 савол қисми 5. улуғбек шӯратов бо ҷавоб додани 11 савол. хоб салом алайкум салом. хуш омадед. муслима теҷе ба ҳама хобои раҳмонӣ. ба шумо низ хобои раҳмонӣ муслима теҷе. улуғбек шӯратов дуо кунед бародаро дар ҳаққи ҳамдигар. иншоалло насиб. шумо низ дуоро фаромӯш накунед. хоб дӯстони гиромӣ, дар ҳаминҷа хайру хуш мекунем. вақтатонро намехоҳем аз ин зиёд бигирем. ташаккур аз якояки шумо барои иштироктон дар ин барнома. то барномаҳои оянда дар амони худо бошем. ای مردم بیدار پناهتان به خدا. تا دیدن دیدار پناهتان به خدا. موفق و مؤید و سربلند باشید.